санаи 19 майи соли 2026 яке аз ҳолатҳои муҳиме ки дар таърихи навини тоҷикистони азизамон рух дод, ин бо ташаббуси бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мушти хоки ду қаҳрамонони ҷумҳурии Тоҷикистон Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шоҳтемур, инчунин маорифпарвар Муҳаммад Нисор аз шаҳри Москав ба Тоҷикистон оварда шуд, ки дар пешвои муаззами миллат дар маросими дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе бо як тантанаи шукӯҳу шаҳомат шуда гузашта, бевосита худашон иштирок карданд, ки ин эҳтиром, арҷгузорӣ ба таърихи миллат, ба ҷонҳисориҳои фарзандони фарзонаи миллат, ки барои таъсис ёфтани Тоҷикистони воҳид саҳми сазовори худро гузоштаанд. Ва бояд таъкид намоем, ки Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шоҳтемур нафароне мебошанд, ки бевосита барои муттаҳид сохтани халқи тоҷик, муаррифӣ кардани мардуми тоҷик дар иттифоқи шӯравӣ аз ҷабри таърих бо таъқиботи солҳои 30 аз ҷони худро барои давлату миллати Тоҷикистон фидо намуданд. Ва хуб шуд, ки имрӯз хоки онҳо ба ватани азизашон, ки ин қадар заҳмат кашида буданд барои бунёд кардани Тоҷикистон, оварда шуд ва имрӯз мардуми кишвари мо бевосита метавонанд ба оромгоҳи онҳо рафта зиёрат кунанд ва ин чиз барои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи худшиносӣ, худогоҳӣ, барои баланд бардоштани ҳофизаи таърихии мардуми кишварамон саҳми беандоза мегузорад.